салом алайкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародаро ҳама каса хушомадед ба канал. Дар навори имрӯза якчандта мошинҳои нав қабул кардем, ки пешкаштон мекардем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва зангулаи каналро пахш кунед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. Аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. Дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. хоҳиш мекунем ки дар комментаро фикрҳои худро нависед ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизае барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, метавонед дар номерои имо ватсапи мо ки рӯи экранда ҳастай сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва як бор дига хоҳиш мекунем ки бародароне ки бори аввал каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. Мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. бародаро Зафир Апресиявӣ буданд. як таифтагим сол 2001 сол сӯзишвори гази бензин, кузов универсальный, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолаташ хубай. мошин бародаро ҳамаш 100% кор мекунад. на ходу ҷошта заводил мешавад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нақша 50,000 сомон гуфта шуда. харидори аниқ бошад бо мега савдорам дорад. касоне ки харидори аниқ ҳастед, рақамҳо рӯи экранда занг занед, маълумоти дигара аз соҳиби мошин дастрас кунед. дигар мошини мо бародаро Астраҷи караван ҳастай. солаш 98 сол сӯзишвориш гази бензин, кузов универсальный, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолаташ соза. мошин ҳамаш 100% кор мекунад. задагӣ писдагӣ надорад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нақша 48,000 сомон мега. харидори аниқ бошад бо мега савдорам дорад. касоне ки харидори аниқ ҳастед, барои маълумоти аниқ ба даст овардан, рақамҳои рӯи экран занг занед, маълумоти дигара аз соҳиби мошин дастрас кунед. мошини навбатии каравани простой ҳастай. Астра F. солаш 97 сол сӯзишвориш гази бензин, кузов универсальный, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолаташ беҳтарин. хеле ки мебинед бародаро, мошин беҳад тозаҳай. мато коробка хадоишон созай. балонош ҳолати беҳтарин даҳанд. ҳуҷҷатош то 1 январи 2024 муҳлат дорад. мошин гази бензин хати кор мекунад. лукам дорад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нақша 41,500 мега. харидори аниқ бошад. биё мега мошина бинед, савдо мекунем назди мошинда. маромад бародарони харидор, рақамҳои рӯи экранда занг занед, маълумоти иловагиро аз соҳиби мошин дастрас кунед. Toyota Vitz. солаш 99 сол сӯзишвори гази бензин, кузов хэтчбек, объем 1.3, коробкаш автомат, ҳолаташ хубай бародаро. мошин гази бензин кор мекунад. кам расхода. гази евро 4 дорад. 10 та газ хати 180 км мегардад. кондитсионер дорад, кор мекунад. мато коробка хадоиш 100%. 10 моҳ ҳуҷҷат дорад. қарор дорад дар шаҳри Бохтар. нақша 43,500 мега. харидори аниқ бошад, савдо мешавад бародаро. сабаби фурӯхтанаш бародар Россия мерафтай, ба ҳамин хотир мефурӯшаш. касоне ки харидор ҳастед, рақамҳои рӯи экранда занг занед, маълумоти дигара аз соҳиби мошин дастрас кунед. мошини навбатӣ Toyota Mark II ҳастай. солаш 96 сол сӯзишвориш танҳо бензин, кузов седан, объем 2.5, коробкаш автомат, ҳолаташ хубай бародаро. мошин ҳамаш 100% кор мекунад. камтар коробкаш проблема дорад. дига ягон ҷо камбудӣ надорад бародаро. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нақша 15,000 сомон мега. харидори аниқ бошад, савдои хубшон мекунад. касоне харидор ҳастед, рақамҳои рӯи экранда занг занед, маълумоти иловагиро аз соҳиби мошин дастрас кунед.
Opel Vectra A солиш 92 сол, сӯзишвори газу бензин, кузов седан, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолаташ хуб. Мошин газу бензин кор мекунад, мотор коробка ходовиш соз, 4 баллони нав, Техас Моторс 1 сол муҳлат дорад. Мошин қарор дорад дар шаҳри Иста Равшан, нарша 20 000 сомон мегӯяд, савдо ҳам дорад. Касони харидор ҳастед, рақамҳоро рӯй кунед, занг занед, маълумоти аниқтар аз соҳиби мошин дастрас кунед. Бародаро, ин бод якчандта мошине ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. Шуморо ҳамахи мошин, хона, замин, квартир 3 бори фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, дар номраҳои имо ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. Ва касоне каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шавед, чунки ҳама рӯза аз наврҳои нав бохабар шавед. Раҳмат барои дастгириятон. Хайр то наврҳои оянда.